8 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бохтар бинои маъмурии сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлонро мавриди истифода қарор доданд. Бинои мазкур дар ҳошияи сиёсати бобарори бунёдкоронаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ба муносибати ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳу услуби муосир бунёд шуда бо тамоми шароит муҷаҳҳаз гардидааст. Бо бунёди иншоот дар баробари фароҳам гардидани шароити муносиби корӣ барои кормандони соҳа ҳамзамон ба симои марказии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ҳусну ҷилои тоза зам гардид. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои фароҳам гардида ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, кормандонро ба заҳмати содиқонаву софдилона ва таҳлилу коркардҳои дақиқи оморӣ ҳидоят намуданд. имрӯз барои ҷавонони агентии омор рӯзи хотирмоне мебошад ки шоҳиди ифтитоҳи бинои нави сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҳастем. ин иншооти муосир бо дастгирӣ ва ғамхориҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуда барои беҳбудии фаъолияти оморӣ дар минтақа шароити беҳтаринро фароҳам овардааст. мо аз ғамхории беандозаи давлату ҳукумат ба рушди инфраструктураи оморӣ ва технологӣ миннатдорем. боиси хушнудиву хушбахтиест ки кормандони агентии омор пурра ба низоми ҳисоботи электронӣ гузаштаанд. гузариш ба ҳисоботи электронӣ самаранокии фаъолияти моро ба маротиб беҳтар намуда имконият медиҳад ки маълумоти омории дақиқ ва боэътимодро дар муҳлати кӯтоҳ ба осонӣ пешниҳод намоем. ин қадами муҳим моро барои иҷрои вазифаҳои худ бо масъулияти бештар ба садоқати баланд ҳидоят мекунад. ин бино бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. моро водор месозад ки бо масъулияти бештар кор кунем ва барои рушди устувори Тоҷикистони маҳбуб саҳми арзанда гузорем. бинои маъмурии сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар масоҳати умумии 834,5 метри мураббаъ бунёд гардида аз 4 ошёна, 24 ҳуҷраи корӣ, таххона, китобхона, маҷлисгоҳ барои 60 нафар ва маркази коркарди маълумот иборат мебошад. хушбахтона имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз як бинои зебову замонавӣ дар шаҳри Бохтар қомат афрохтааст. мо кормандони сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ғамхории сарвари давлатамон миннатдорем. мо ҷавонон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки содиқона ба халқу ватани худ хизмат намоем. ҳангоми шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои навбунёд бо хати иловагии барқ васл гардидааст ва дар ҳолатҳои зарурӣ генератори 100 киловатта ба таври худкор фаъол мешавад. дар таххонаи бино барои шуъбаи таъминот, маркази табу нашр ва ошхона шароити зарурӣ муҳайё шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 60 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида акнун 70 нафар мутахассисон дар шароити муносиби корӣ фаъолият менамоянд. масъулин аз ифтитоҳи бинои навбунёди муҷаҳҳаз бо тамоми лавозимоти корӣ изҳори хушнудӣ ва арзи сипос намуданд. бо шукргузории истиқлолият бо сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҷашнгирии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросари кишвар иншоотҳо сохта мешаванд, инфраструктур нав мешаванд ва барои кулли кормандони гуногуни хоҷагии халқи мамлакат шароитҳои хуби корӣ фароҳам оварда мешавад. аз ҷумла имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави сарраёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон сохта ба истифода дода шуд. барои кормандони ин сохтори муҳими давлатдорӣ ба мо шароитҳои хуби корӣ пайдо гардид. ин бино бо тарҳу сохти муосир, технологияи навину рақамӣ ва шароити корӣ мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. дар китобхонаи мо китобҳои муҳим ҷамъоварӣ шудааст ва мо албатта аз ин имконият аз ин шароит бо шукргузорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат тамоми кӯшиши ғайрати худро ба харҷ медиҳем то ки дар раванди навини давлатсозӣ софдилона, содиқона, фарзандона ба давлату миллати хеш хизмат менамоем.
امروز از برکت استقلال و سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ملت را به نام تاجیک و کشور را به نام تاجیکستان کل مردم سیاره میشناسند. به مناسبت جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری به واسطه سرور دولتمان بینای نوی مأموری سرریاست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان با تمام تجهیزات‌های نوی تکنیکی معاصر فراهم آورده شده است و موردی بهره برداری قرار داده شد و ما کارمندان سرریاست اگنتی امور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان میnnتداری خود را به سرور دولتمان بیان می‌نماییم. این دستگیری و شرایط با صفت بلند مهیا گردیده ما کارمندان را وادار می‌نماید که کار آماری ولایت ختلان و در مجموع جمهوری را با تحلیل و کارکردهای دقیق و با صفت بلند پیش بریم تا نشاندهنده‌های آماری جمهوری هم در داخل هم در سطح بین المللی با دقیقیت بلند، شفاف و مشخص تأمین کرده شود. ҳуҷраи корӣ ва маркази коркарди маълумот аз ҷониби лоиҳаи навсозии низоми миллии омор дар тоҷикистон мутобиқ ба стандартҳои муосир таҷҳизонида шудааст. ҳудуди бино бо гулҳои мавсимӣ ва дарахтони нодир зинат ёфтааст. иншооти навбунёд бо сифати баланд сохта шуда имкон медиҳад ки сокинони вилояти хатлон аз хизматрасониҳои он пурсамар истифода баранд.